салом дӯстон, Ал-Иттиҳод аз кишвари Арабистони Саудӣ мехоҳад яке аз бозингарони дӯстдоштаи мову шуморо ба биёбонҳои гарму тафсони худ барад. Сухан дар бораи Сон Хен-мин меравад. Ин футболбозе ки бо гузаришҳо ва голҳои зебояш дар дили садо ҳазор мухлис ҷой ва мақоми худро пайдо кардааст, метавонад карьераашро дар сафи дастаи Ал-Иттиҳод идома диҳад. Пеш аз гузаштан ба пешниҳоди пурраи хабар, мехостам ҳаминро аз шумо пурсам, ки чел қабул мекунед аз Европа рафтани онҳоро. Ба ҳар ҳол ба Осиё қитъаи мо меоянд. Андешаҳои худро дар комментари нависед ва лайки қиматбои худро ҳам гузоред. Мо бошем сар мекунем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ ба истироҳат рафт, аммо мухлисон набояд зиқ шаванд. Охир чемпионати Аврупо байни ҷавонон оғоз мегардад. Украина дар вохӯрии якум вомехӯрад бо Хорватия. Белгияро рақобат бо Нидерландия интизор аст ва яке аз фаворитони ин турнир Фаронса бошад, қувваи худро бо Италия месанҷад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои ин рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Ал-Иттиҳод бо пули калон мехоҳад ҳамсари Тоттенхем ва ҳамсари бозингари кореягиро пур карда онҳоро бовар кунанд, ки барои сон рафтан ба Арабистон беҳтарин вариант аст. Тибқи хабарҳо, намояндаҳои дастаи Ал-Иттиҳод аллакай гуфтушуниди худро бо футболбози кореягӣ оғоз карданд. Як гурӯҳи дигар аз дастаи арабӣ аллакай дар шаҳри Лондон ҳастанд. Мақсади онҳо оғоз кардани гуфтушунид бо дастаи Тоттенхем мебошад. Ал-Иттиҳод барои харидории сон 60 миллион евро ҷудо кардааст. Агар зарурат пайдо шавад, дастаи кишвари арабӣ боз метавонад ин пешниҳодро калонтар кунад. Аммо дастаи Тоттенхем тибқи хабарҳои охир он қадар ҳавасманд нест, то сонро ба фурӯш монад. Ҳарчанд дар мавсими Супер-18 натиҷаҳои ин ҳамлагар паст шуданд, ӯ то ҳол яке аз ду футболбози муҳими лондониҳо дар баробари Кейн аст. Сон дар мавсими Супер-18 Премер-лигаи Англия танҳо 10 гол зад ва 6 ассистро ба номаш сабт намуд. Барои сон бар ин бозингар ин омори паст мебошад. Дар мавсими 2021-22 ӯ 23 гол зада буд ва 7 ассист кард. 30 имтиёз аз рӯи системаи гол ҷамъи пас. Ӯ боз ба формаи худ бармегардад ва айни замон рафтан ба Арабистон барояш барвақт аст. 30 сол дорад. Даниэл Леви бозингарони худро ба дастаҳои англисӣ кам ҷавоб медиҳад. Шояд ӯ ба сон иҷоза бидиҳад, ки ба мамлакати арабӣ ба пеши Роналду, Бензима ва Нголо Канте равад. Ал-Иттиҳод ба сон шартномаи 4сола пешниҳод мекунад ва тибқи он футболбози кореягӣ дар як сол 30 миллион евро кор карда метавонад. Шояд сон дар Ал-Иттиҳод ба ғайр аз кор кардани пули калон боз тавонад ҷоизаҳоро гирад. Ба ҳар сурат аз Тоттенхем касе меравад, дар таги ҷоиза мемонад. Кайл Уокерро мегирем, ки дар 27солагӣ Тоттенхем буд ва ягон ҷоиза надошт, аммо пас аз рафтан ба Манчестер Сити аз ҷомҳо сер шуд. Роберто Фирминоро дар Реал Мадрид интизоранд. Дақиқан гуфта намешавад, ки оё ин бозингар худаш ба Реал рафтан мехоҳад ё ин ки не. Ҳарчанд Перес гуфта буд, ки пас аз Хосело дигар ҳеҷ касро намехарад, чунон менамояд, ки барои Боби ҳатман ҷо пайдо мекунанд. Дар Мадрид айни замон ҷиҳатҳои манфӣ ва мусбати овардани ӯро дида истоданд. Агар Реал ин ҳамлагаро ба сафи худ ҷалб кунад, бурд хоҳад кард. Фирмино дар ҳамин шаб рӯз дилҳо дастаро метавонад қавӣ намояд. Ӯ дақиқан бозингари бефоида дар ягон тим нахоҳад буд. Фирмино бо тамоми маҳоратҳои худ дар Реал ба кадом натиҷаҳо расида метавонад. Голро дигарон ҳам мезананд. Ӯ метавонад дар дигар корҳо хеле фоиданок бошад. Фаромӯш намекунем, ки Фирмино ҳатто дар мавсиме, ки бозингари асосӣ набуд, дар Премер-лига ба задани 11 гол мушарраф шуд. Ин кори андак-мандак нест. Агар ҳамлагари бразилӣ ба гузариш ба дастаи Реал кӯшиш кунад, метавонад ба мақсади худ расад. Анчелоти ҳам бозингарони меҳнатдӯстро хеле эҳтиром мекунад. Фирмино дақиқан яке аз чунин бозингарон мебошад. Кристофер Нкунку футболбози дастаи Челсии шаҳри Лондон шуд. Ин аллакай маълумоти расмӣ мебошад. Ин ҳамлагар дер боз муштоқи бозӣ кардани Премер-лига буд ва акнун ӯ ба мақсади худ расид. Пеш аз ҳамаи фафанҳо ва ҳатто Тодд Боули дастаи Челси барои ба даст овардани ин футболбоз, ки талабгорони зиёд дошт, талош мекард. Челси расман дар бораи омадани Нкунку хабар дод. Ӯ муоинаи тиббӣ ва ҳамаи расмиёти дигарро аллакай гузаштааст. ба сафи чунин дастаи бузург пайвастан барои ман мояи ифтихор аст. Ман хеле хурсанд ҳастам, ки маҳз шаҳри Лондонро интихоб намудам. Беихтиёр вохӯрӣ бо ҳамдастагон ва сармураббии навро интизорам. Пас аз он, ки ман дар Лигаи 1 ва Бундеслига бозӣ кардам, акнун мехоҳам қувва ва маҳоратамро дар Премер-лига бисанҷам. боварӣ дорам, ки бо Челси метавонем ба натиҷаҳои хуб расем. Нкунку аввалин суханҳояшро ба ҳайси футболбози дастаи Челси чунин баён намуд.
қаблан гуфта мешуд ки лондониҳо барои ҷалби футболбоз 60 миллион евро пардохт кардаанд. акнун ин бозингар метавонад ба Челси омада дар омодашавии пеш аз мавсимии даста иштирок намояд. Кристофер Нкунку дар задани голҳо маҳорати олӣ дорад. ӯ яке аз ҳамлагарони насли нав мебошад ки ҳам дар прессинг хеле олӣ аст ва ҳам дар голзанӣ. фоидаи ӯ ба даста ва таъсираш ба бозӣ хеле зиёд аст. соимун ки нави дастаи Челси ниҳоят як трансфери хуб кард, вале то он дам миллионҳо маблағро гӯё ба об партофт. Карло Анчелотти сармураббии дастаи мунтахаби Бразилия мешавад, аммо ҳозир не. Соли 2024 ин воқеа рӯй медиҳад. Папа Карло мехоҳад як соли дигар дар сафи дастаи Реал Мадрид фаъолият карда, пас он ба кори осонтар гузарад. Ба ҳар сурат, кор дар мунтахаб аз клубҳо дида хеле осонтар аст, чун бозиҳо назар ба футболи бошгоҳӣ хеле кам ҳастанд. Мутахассиси итолиёвӣ бо президенти Конфедератсияи футболи Бразилия Эдналдо Родригес дар Испания ду фохӯрӣ анҷом додааст. Дар ин нишастҳо ду ҷониб масъалаи рафтани Анчелоттиро ба мунтахаби Бразилия суҳбат карданд. мутахассиси италиягӣ ба Эдналдо Родригес ишора кардааст ки айни замон ӯ наметавонад бо пентакампионҳо шартнома бандад, вале моҳи январи соли 2024 ин масъаларо ҳал мекунад. Анчелотти ният дорад ки дар оғози соли 2024 ба роҳбарияти Реал дар хусуси тамдид накардани шартнома хабар диҳад ва тобистон бошад сармураббии мунтахаби Бразилия мешавад. пештар нақша буд ки сараввал писари ӯ ба ин вазифа таъин мешавад ва пасон Анчелотти ҳам меравад. аммо баъдан ва ба хулосае омаданд ки падару писар ҳарду пас аз анҷоми мавсими оянда ба Бразилия оянд. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.